Ассалому алайкум, ёру дӯстон муҳтарам, ҳаводораи футбол. Баҳри шумо имрӯз финал 15 марти 2023, имрӯз финал аст дар майдончаи Зарафшон. Бозӣ мекунад дастаи Сироғ ва дастаи Зарафшон. Инчунин салом гуфтан Равшан ба дасташон, дуогӯ будиянд, ки ҳамин дасташон ғолиб бояд. Дӯстон, ина омодагӣ дидистанд дастаи Зарафшон, мухлисо ҳам ҷо пур. Инҷа дастаи Сироғ ҳам омода аст барои бозӣ кардан. Дӯстон, Равшан ҳам мотун салом гуфт. Мир расуна саломи Равшана, Равшани веоту салом гуфта бачаҳора.